салом алейкум дӯстони азиз, фирӯз ҳастам дар ихтиёри шумо. Шумо дар канали Фирӯз FL қарор доред ва имрӯз ман мехостам бо шумо дар мавзӯи радкуниҳо камтар суҳбат намоям. дӯстони азиз, ман мавзӯи радкуниҳоро ин хел кушода эълон намекунам, дар бораш гап намезанам. якчанд суханоне ки бисёри одамон ҳамин суханона гап мезананд, махсусан мардуми Тоҷикистон. мехоҳам ки ҳамин суханода возеҳият ям, то ин ки онҳо фаҳманд ки дар ширкати Фаберлик шумо чӣ кор мекунед, чӣ хубиҳо дорад, чӣ хел инҷа ба шумо бизнес мекунед, пешравӣ мекунед, соҳиби даромади калон мешавед. ва инҷа ман якчандта ана ҳамон қисмҳоро навиштам. яке аз суханоне ки бисёре аз одамон мегӯянд, вақте ки онҳоро шумо даъват менамоед ё ин ки одамоне ки дар гурӯҳи кории шумо ҳастанд, онҳо баҳона мекӯбанд. онҳоро шумо ба бизнес даъват менамоед, онҳо ҳар хел баҳона мекӯбанд. ман вақт надорам, ин тавр, он тавр. бинед дӯстони азиз, одамоне ки шумо барои онҳо имконият медиҳед ки зиндагиашонро иваз кунанд ва онҳо ин имконияти шуморо қабул намекунанд, шумо ҳеҷ гоҳ аз қафои онҳо ба мисли анам чихеле ки пишак муша сур мекунад надавед. дар кор нест. кадом одаме ки намехоҳад зиндагиашро иваз кунад, вая маҷбур кардан дар кор нест, чунки то шахсият худаш нахоҳад ки зиндагиашро иваз кунад, то ин ки худаш нахезад аз пайи иваз кардани зиндагии хеш нашавад, ҳеҷ кас вая ёрдам кардан наметавонад. аз дасти ману шумо ҳеҷ чиз намебиёяд дӯстони азиз. ва тамоми шахсоне ки айни ҳол ин наворо тамошо карда истодаед, бисёре аз шумо шояд ки дар бораи ширкати Фаберлик фаҳмидагӣ бошед ва бисёр фикрҳои негативӣ доред дар бораи ин ширкат. бинед дӯстони азиз, то ин даме ки шумо фикр мекунед, то ин даме ки шумо баҳона мекӯбед, дар ширкати Фаберлик одамҳо аллакай даромади калон ба даст оварда истодаанд. шумо вақтро аз даст дода истодаед. барои ҳамин ҳоло ҳам дер нашудааст. мана мо рақамҳоро мемонем, нависед, мо бо шумо ҳамкорӣ мекунем, шуморо мефаҳмонем, то ин ки бизнес кунеду аз пайи иваз кардани зиндагии хеш шавед. бинед дӯстони азиз, агар шумо тайёр набошед ки хезед, меҳнат кунед, ҳаракат кунед, дар Фаберлик шумо ҳамин хел бизнеса то дохил шаведу ҳамин хел мисол гӯем пас аз регистрация кардан аъзо шудан мо гӯем ки дар тори сари шумо пул мерезад, ин хел нест. дар ягон корхонаи рӯи дунё, дар ягон бизнеси рӯи дунё ин хел нест. ягон ҷо ба ин хел даромад ба даст оварда намешавад дӯстони азиз. шумо бояд инро дарк кунед. дар ҳама ҷо бояд ки шумо меҳнат кунед. дар ҳама ҷо шумо бояд ки заҳмат кашед. агар шумо меҳнат накунед, заҳмат накашед, шумо ҳеҷ гоҳ роҳаташро ба даст намеоред. ана ҳамин меҳнат карданро дар Фаберлик барои меҳнат кардан, заҳмат кашидан шумо бояд ки тайёр бошед. барои ман танҳо ана ҳамон шахсиятҳое нависанд ки мехоҳанд ки меҳнат кунанд, заҳмат кашанд. шахсиятҳое ки доим баҳона мекӯбанд, шахсиятҳое ки намехоҳанд зиндагиашонро иваз кунанд, он хел шахсиятҳо нанависанд. илтимос, на вақти худашонро гиранд, на вақти моро сарф кунанд. мехоҳӣ зиндагиятро иваз кунӣ, мехоҳӣ даромади калон ба даст биёрӣ, тайёр ҳастӣ ки меҳнат кунӣ, пас марҳамат, мо тайёр ҳастем ки туро дастгирӣ кунем, туро омӯзиш диҳем, туро роҳнамоӣ кунем, то ин ки дар зиндагӣ ту муваффақ шавӣ, дар ширкати Фаберлик соҳиби даромади калон шавӣ. ва дӯстони азиз, дуюм сухане ки бисёре аз одамо гап мезананд, вақте ки онҳоро даъват менамоӣ, ҳамин хел гап мезананд, ин маҳсулотҳои шумо арзон будаку сифатиш пастае чи ягане, ҳамин хел гап мезананд ки маҳсулотҳои шумо арзон аст, барои ҳамин сифати паст дорад. не дӯстони азиз, ширкати Фаберлик яке аз ҳамин қонунҳои асосияш дар зиндагии мардум ин ворид кардани якчандта хубиҳо аст. яке аз ҳамин хубиҳо ин пешниҳод кардани маҳсулоти босифат бо нархи дастрас. шумо маҳсулот аз ширкати Фаберлик харид мекунед дӯстони азиз, вай сифати олӣ дорад, аммо нархаш дастрас аст. тамоми шахсони Тоҷикистон метавонанд ки маҳсулотҳоро аз ширкати Фаберлик харидорӣ кунанд. табақаи камбағал, табақаи миёна ва табақаи сарватмандон, тамоми шахсон метавонанд ки харид кунанд. бинед дӯстони азиз, сабаби асосии маҳсулоти ширкати Фаберлик нархаш камтарак арзон буданаш дар он аст ки шумо аз ширкати Фаберлик маҳсулота дасти аввал мегиред дӯстони азиз. ана ҳамон чихеле ки шумо аз магазин маҳсулота харид мекунед, дасти панҷум, шашум ё ин ки даҳум мегиред, аз Фаберлик шумо маҳсулота ин хел намегиред. шумо аз Фаберлик маҳсулота дасти аввал мегиред. чӣ хел ҳозир мумкин одамо бигӯянд ки чӣ хел мо аз магазин дасти даҳум мегирем маҳсулота. бинед, вақте ки як маҳсулот, масалан якта шампуна шумо аз мағоза харид мекунед, вай маҳсулот
масалан гӯем аз дигар давлат омад то аэропорт, аз аэропорт омад то обтои калон, аз обтои калон то обтои хурд, аз обтои хурд то мағоза ва шумо харидор аз мағоза мехаред, дасти панҷум ё ин ки шашум мешавад. ва ҳар як ана ҳамин пунктҳое ки ман дар ин ҷо қайд кардам дӯстони азиз, ҳар як ана ҳамин пунктҳо дар болои ана ҳамин маҳсулоте ки ба ё мефурӯшанд пул мемонанд. онҳо фоида нагиранд, намефурӯшанд ки маҳсулота, пул мемонанд ва шумо ана ҳамин маҳсулотро барои ана ҳамин қимат мегиред. ана бинед, барои ана ҳамин маҳсулотҳои ширкати Faberlic нархи дастрас доранд ки шумо маҳсулота дасти аввал мегиред. ман аз заводе ки маҳсулот истеҳсол мекунад, мана консултанте ки маҳсулотро харидорӣ менамояд. баъдан бо як сухане ки бисёри одамон мегӯянд ҳангоме ки онҳоро ба бизнес даъват менамоӣ, онҳо мегӯянд ки дар иҷа харид кардан дар кор будай бо. онҳо ҳамин хел саволи аҷибона метиҳанд ки инҷа ман омадам, бояд ки ман дар инҷа харид кунам. мебахшед шумо бе аз Faberlic харид карданам аз дигар ҷо харид мекардед ку. масалан ман то Faberlic омадан 20 сари сол масалан мо харид мекардем маҳсулотро аз магазин, аз бозор, то вақте ки ман Faberlic намедонистам. масалан аз шумо аз Faberlic ҳам харид накунед, дар хонатон мебахшед сар, либос, пасуда мешӯед ку, хона уборка мекунед ку, гигиенаи шахсия риоя мекунед ку, саломатитона нигоҳ дошта метавонед ку, аз дигар ҷоҳо мехаридед ин маҳсулота. лекин Faberlic хубияш дар чи аст ки шумо да пешниҳод мекунад ки ҳамин маҳсулота аз ман бихар, шумо инҷа ба тахфиф гиред, яъне дар буҷаи оилатон эконом кунед. 20-26% тахфифи доимӣ дар ҳама намуди маҳсулот, яъне шумо дар буҷаи оилатон эконом мекунед дӯстони азиз. боз туҳфа, бонус, аксия, распродажа ҳое ки дар мағозаву бозор ин хели хубиҳо шумо да наметиҳанд, Faberlic шумо да пешниҳод мекунад. ин қонуни ширкат аст ки агар шумо хоҳед ки бизнес кунед, шумо бояд ки маҳсулотро аввалин дараҷа худатон истифода баред. агар ки шумо маҳсулотро худатон истифода набаред, маҳсулотро ба дигар одамон пешниҳод кардан наметавонед дӯстони азиз. бинед, як чизро аҳамият диҳед, шумо як маҳсулотро истифода мебаред, ҳаваи шумо да писанд мебиёяд, ё ин ки ҳаваи маҳсулот дар шумо маъқул намешавад, баъдан ин маҳсулота шумо дар дигар одамо гап мезанед. агар истифода набурда бошед, шумо гап намезанед ку. ана ҳамин хел. боз як чизи дигар, баъзе аз одамонро вақте ки даъват мекунед, ё ин ки онҳо ҳозир фикр карда истодаанд, ҳамин навъро тамошо карда истодаанд, мегӯянд ки ман одам даъват карда наметавонам. Да Faberlic бояд ки ту одам даъват кунӣ, ту бояд ки команда кунӣ, ман кор мекунам, ё ин ки ман кӯдаки майда дорам, ё ин ки ман масалан ҳомиладор ҳастам, ё ин ки ман кори хонаам зиёд аст, ман бениҳоят кори зиёд дорам, ман одам даъват карда наметавонам. якум сабаби суханронии ин одамон медонем дар чи аст? барои он ки онҳо баҳона мекобанд. лекин барои ин одамони баҳонаҷӯ ман якта сухан дорам. шумо хавотир нашавед дӯстони азиз, шумо одам даъват карда наметавонед, мо барои чи ҳастем? мо шуморо тарзи даъват кардани одамонро ёд медиҳем. ҳам тавассути соҳнаҳои интернетӣ шумо метавонед ки аз хона шишта бизнес кунед ва ҳам тавассути офлайн, масалан чӣ хел шахсони наздикро даъват кунем, чӣ хел халодни контакт мегирем, одамони ношиносро ба бизнес даъват кунем. ман ҳангоме ки ба бизнес омадам дӯстони азиз, дар шаҳри Душанбе ҳеҷ кадам намешинохтам. дар пеши офис берун баромада тамоман шахсони ношиносро даъват мекардам. ана ҳамин хел қатъи одамон ҳоз дар командаи ман 90% одамои командаи ман ҳамаш одамои ношиносанд, айнин берун даъват кардагӣ. барое ки ман мехостам зиндагима иваз кунам, барое ки ман мехостам ки дар зиндагӣ муваффақ шавам, ман дар кор будам, ин чиз ман хестам ҳаракат кардам. кадом одам дида ки дар кор бошад вай меомӯзад, мепурсад, аз худ мекунад. мо низ тайёр ҳастем кадом шахсиятҳое ки ҳамин хел сухан мегӯед шуморо ёд диҳем. шумо ҳамин хел дарава как одам даъват намекунед. мо ҳама нозикиҳои даъват кардани одамонро ба шумо ёд медиҳем. баъдан шумо мегӯед ки ман кор мекунам, ё ин ки ман дар хона корам бисёр аст. бинед, шумо ин куҷоида ки кор мекунед, ба чӣ коре ки машғул ҳастед, шумо агар аҳамият дода бошед, фаъолияти шумо бо одамон аст. масалан дар маршрутка рафта истодед, дар гирду атрофан одамон аст, дар ҷои кор ҳастед, дар гирду атрофтон одамон аст, бозор меред, қатъи одамон ҳастед, масалан дар хона қатъи одамон ҳастед, ба телефон суҳбат мекунед, қатъи одамон суҳбат мекунед. ҳамаш ҳамин одамон аст. шумо ягон кортона партофтан дар кор неста ки кори асоситона партоед инҷа ба бизнес кунед фақат. не, шумо кортона давом додан гиред. ин бизнесам ҳамин хел савмишат мекунед, пешравӣ мекунед, қатъи ҳамин бизнес масалан дар корхонатон одаморо даъват мекунед, масалан ҳамкории шуморо сар мешунанд,
масалан дӯстони шумо дар одноклассник, фейсбук, инстаграм сар мешӯянд, масалан шахсоне ки дар маршрутка хати шумо мераванд ва ё сар мешӯянд. Шумо фақат ҳамин хубиҳои ширкати Фаберлика дигар одамода мефаҳмонед. агар шумо тайёр набошед ки ҳамин хубиҳоро дар дигар одамо фаҳмонед, чиқдре ки устод Саиднур Давлатов мегӯяд, дар ширкати Фаберлик мағозаи шумо, яъне дар ҳамин ситивои бизнес, ман ширкати Фаберликро дар назар дорам, мағозаи шумо ин даҳони шумо аст. Агар шумо суҳбат карда тонед, агар шумо гап зада тонед, мағозаи шумо яъне ки ҳуй аст, шумо даромад ба даст мебиёред. Агар шумо ки гап назанед дар бораи бизнесатон одамода нафаҳмонед, яъне даромад нест. Рост мегӯянд. барои ҳамин мо ҳамаи нозукиҳои бизнеса бо ҳамроҳи одамон кор кардан, онҳоро даъват кардан, ҳамаша барои шумо ёд медиҳем. дӯстони азиз, шумо муҳим хоҳиш дошта бошед ва тайёр бошед ки меҳнат кунед. бемеҳнат намешавад. дӯстони азиз, хуб, ва қисми охирине ки ман мехоҳам барои шумо гӯям, дӯстони азиз, баъзе аз одамон ин хел фикр мекунанд, мегӯянд ки ман ба мисли ту гап зада наметавонам, ман ба мисли ту одаморо фаҳмонда наметавонам, чӣ хеле ки ту гап мезанӣ, ман ин хел наметавонам. медонед дӯстони азиз, ҳангоме ки ман ширкати Фаберлик омадам, ман тамоман гап зада наметавонистам. ман ҳатто қати як одаме ки дар барам шитагӣ буд, ман тамоман абшатса карда наметавонистам, сухан як карда наметавонистам. ҳама ин бо муддати вақт мешавад. шумо оҳиста оҳиста болои шахсияти худ кор карда, китоб хонда, дар тренингҳо иштирок карда, омӯзишҳоро гӯш карда, ҳама ин чизҳоро аз худ карда, болои шахсияти худ кор карда, баъд сухан ронданатон оҳиста оҳиста ҳамааш соз мешавад, ҳамааш хуб мешавад. ҳеҷ кас аз пеши худ чизе нашуд. шумо оҳиста оҳиста аз худ мекунед, ҳамаи чизро ёд мегиред. дӯстони азиз, муҳим, боз як бори дигар мегӯям, муҳим ин хоҳиши сидқани шумо аст. агар шумо хоҳиш надошта бошед, мо шуморо кӯмак карда наметавонем. дуюм, шумо бояд ки тайёр бошед ки меҳнат кунед, тайёр бошед ки дар як рӯз вақт ҷудо кунед, то ин ки дар ин бизнес пешравӣ кунед. агар вақти кам ҷудо кардед, кам пешравӣ мекунед, агар вақти зиёдтар ҷудо кардед, зиёдтар пешравӣ мекунед. ҳамаш дар дасти шумо аст. марҳамат дӯстони азиз, мебахшед як бор дигар камтар ҷиддӣ бо шумо суҳбат кардам. барои чӣ? барои он ки бисёре аз одамон менависанд, мо мехоҳем бизнес кунем, аммо тайёр нестанд онҳо. бисёр одамо хаёл мекунанд ки ҳамин пул дар дарахт ҳамин хел кашол карда шудааст, рафта мечинӣ. Не, дар ҳеҷ ҷои хел нест. шумо бояд ки меҳнат кунед, шумо бояд ки арақи ҷабин резед. ана ҳамон вақт ба баъд дар зиндагии шумо, дар бизнеси шумо пешравӣ мешавад. дӯстони азиз, саломат бошед. рақамҳоро мемонем дар видео. кадом шахсоне ки тайёр ҳастанд, мехоҳанд ки куллан зиндагии хешро иваз кунанд, соҳиби даромади калон шаванд ва тайёр ҳастанд ки меҳнат кунанд, ана ҳамин шахсон нависанд. ман тайёр ҳастам ки бо шумо ҳамкорӣ намоям, дастгирӣ намоям ва шумо ҳатман дар ин бизнес муваффақ мешавед. рӯзи хуш дошта бошед. то бозӣ. саломат бошед.